ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали мо. Имрӯз 13 июл 2026 сол. Дӯстон, ами видео конкретни видео шагай. Мақсад видео дарози бо маъне ай дӯстон азиз. Видео дӯстон азиз оддӣ нестай. Навора тамошо кунед иншоалло ки ма бовар дорам ами навори имрӯзаи мо як 4-5 хона худо хоҳад савдо мешавад. Чунки хонаҳои мондагием ки талабот доранда бари шумо. Курси рубл, евро, русӣ дар рӯи экрани шумо доллар муқоиса кунед. Баъдан барои реклама дар WhatsApp чизе ҳаст рӯй кунед. Навора шурӯъ мекунем бачаҳо. Дӯстон азиз нигоҳ кунед. Ҳамин одаме ки дидасем ма худам Савдо ТВ ном дорем. Ин хона дӯстон дар ноҳияи Восе навор кардем. Савхози Ангурбоғ аст ку дар амуҷа қарор дорад дӯстон. Деҳаи Анористон дай. Хоб ҷураи ҷони ма ки бошен 6 сотиқ замин дора ва 4 дар хона дора. Арзиш 400,000 сомон. Ин ами канали главни мо Савдо ТВ дӯстон азиз. Мақсад чӣ гуфтанем, ин ами хонаи ина маҳалла ина раста дарвозаи ина хонаи мо ҳавли стяжка дар умум 6 сотиқ замин ки масоҳати бениҳоят калон дӯстон азиз. Дариҷа баракӣ кардагӣ ина мисол кухниш бардор азиз. Кухни дариҷа мисол ҷои чакдон нонпазир дӯстон азиз. Дариҷаш мисол ҳоҷат банияи беруна иҷа мисол оғил болош каҳхона барашта иҷа ҳоҷатхона дӯстон азиз. Ҳавли калон гирдаш забор. Хоб об дар ҳавли дарахтои мевадиҳанда дӯстон азиз. Дариҷа як дар хона ин тараф да бо 3 дар хонаи дига дӯстон азиз. Боз дора бания бачаҳо. Инҷа банияш, иҷа дуюм хона, иҷа сеюм хона. Ана иҷа бошад 4-ум хона дӯстон азиз ки ҳар як хонаҳо тиреза доранд. Нархи хона дӯстон 400,000 сомон. Кадомитон лозимай марамат я рақамошон дасти WhatsApp ро экрани шумо аз нуми канали мо ҳозир занг занед. Дӯстон лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. Фикротона комментария кунед. Квартираи фурӯширо нигоҳ кунед ака. Квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира дар этажи 4 ай ки масоҳати 30 квадрат ай. Дар киҷо ҳай? Дар Душанбе ҳай. Киҷои Душанбе? Ноҳияи Сино. Дар Гипразем тарафҳои чӣ меган ҷа заправка ай ку. Хулоса ки 399,000 сомон. 399,000 сомон 30 квадрат як хонага этажи 4. Ассалому алайкум мардам. Хоҳишмандем ки дар откритии леснитса қарор дорад азиза. Военный городок пеши 201 дивизион доми 5 этаж хона дар этажи 4 қарор дора. 399,000 бо муомила дора занг занед. Дӯстои азиза, як бародар як мошин роӣ кард. Ҳамин мошин просто тозаи бадай гуфтанд ки алиши вариантам дора. Ин мошино дӯстон любител дора. Мақсад талаботш гарани бисёрай. BMW маркаш дар рӯи экрани шумо. Солаш 2017 сол. Тозак сафеди хушроакай дар Душанбе қарор дора. 190,000 сомон ба нарх. Дизелай автоматика. Мотор D турбо. Пробег 120 км. 120,000 км. Ягон расход надора. Ба замин ё хона дар шаҳр боша алиши мешава. Утилизация надора. Краска тоза. 3 рақам, як дасти, 2 WhatsApp ро экрани шумо аз нуми канали мо занг зан мошинчаро қабул бикунен. Кадомитон тарафҳои шаҳр да замин дорен, ягон хонаи фурӯшӣ дорен, алиши вариантам дора ба нарх 190,000. Дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастаи дар ҳамин дом. Ин дом дар киҷо ай? Ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе. 565,000 арзиш. Ҳоҷатхона бания отдельный. Кухниш отдельный. Дукомнатага квартира дар этажи 14 қарор дора. Масоҳати 43 квадрат 565,000. Яъне ки ду хонаи средний бардор азиз ки дорои коридор
дуруи бания ҳоҷатхона кухни ноҳияи Исмоили Сомонӣ бачо и тарафҳо бовар кунен гарини гаражи точкаи хулосаи гап дӯстон лозим боша марҳамат рақамҳои 6099 занг зада маълумоти боқимондара бигирен. Видео дурӯзе бачо бовар кунен ай гапзанӣ чалпар мешем не ки як лайки ки ай шумо ҳичи намеравад дӯстон монданаш қим боша ма гап надорам дӯстон. Бародаро ҳами дастгирӣ шумо пешави мо лайкҳоро монен ҳатман дастгирӣ кунен иншоалло буд далчи дар хизмат. Будкаи фурӯшӣ равон кардан дӯстон нигоҳ кунед ма чиё рекламатон кистам. Ино ҳамашон шумо дар коре бародаро азиз. Дар дохили чӣ дора? Як аппарати клубник, шоколад, аппарати пахтақанд, аппарати попкорн, холодильник, дута тостер, тифали 10 литра, хоб картошка пазак, фритюр шница мегаку. Лавозимот барои тайёр кардани клубник, шашлик ва попкорн ҳамаш ҳаст. Мегирӣ кора сар мекунӣ. Нархаш 35,000 сомон ай дӯстон. Ина марҳамат бизнеси майдаҳак. Занг зад пурсон шем. дӯстон мегзарем квартираи навбатида. Нигоҳ кунед аку. Як хонага квартира чӣ тавре ки дидестен ремонт кардагӣ тайёр хушроак замонавӣ кардагиай этажи якум дай як хонага ҳай дар этажи якум дӯстон қарор дора 35 квадрат ай. Ремонту дараҷаи олӣ. Об свет. Хоб 375,000 сомон нарх ки бо худо хоҳад муомила дора. Ина марҳамат. Этажи якумда 35 квадрат ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе отдельни ҳоҷатхона отдельни баня як хонаи хушроакак ремонт дараҷаи олӣ замонавӣ рақамҳои 0600 да занг зада боқимонда маълумотро бигирен. Бародаро шумо комментария кунен ай киҷо хона дар корай бо нархи арзон ай киҷо хона дар корай комментария кунен бетараф набошед нисбат комментария видеора стоп кунен коммент кунен далши видеора ждак мемонем иншоалло. дӯстони азиз инами Саудо ТВ мо дар киҷоем ноҳияи Воседа қарор дорем. як хонаи дигар абзор кардагем. нигоҳ кунед ман дар бораш гап мезанам. ина кӯча ахири кӯча тарафи дасти чап чӣ меган баняи кай Сафаралӣ мешавад. ин тараф далш бо охири кӯча эҷа ҳавлӣ дӯстон ина марҳамат хонаҳои кришадорам ҳастай баня ҳоҷатхона ду дар хонаи аднаскан иҷада се дар хонаи кришадор об дар ҳавлӣ бародари азиз. дар иҷа боз як подвалчаи хушроак ҳам дора дӯстони азиз ина марҳамат. хоб иҷада се дар хона ина иҷа тапчан веран дӯстони азиз. иҷа хона якум дуюм сеюм хона ина хона як бародари азиз дуюм хона ина иҷа боша дӯстон сеюм хона шкатуркаги шпаклёвка талаб иҷа веран дӯстони азиз. дар иҷа бо ахир да ҷои номпазӣ дар бар дӯстон баня иҷа баня ҳай. ин тараф дута хонаи барак як хона ду хона барак кардагӣ обши 5 дар хона ҳай дӯстон 4 сотиқ замин дора 5 дар хонаи арзиш 420,000 сомон ай бо муомила дора. ноҳияи восе яъне ки кӯчаи Душанбе аэропорти пешина кадомитон бидонед ҳамиҷа қарор дора 420 бо арзон мешавад занг занед назди мактаби навда. дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи сеюм масоҳати 36 метри квадратӣ ноҳияи Сино шаҳри Душанбе 435,000 сомон арзиш бо муомила дорам. чӣ тавре ки дидесен ҳами квартира дӯстон ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ яки тайёрай касе ки мехарад даромада зиндагӣ мекунен 435 та бо муомила.
кадомитон лайк намонден, ами тарафи дасти чап знаки лайк ҳай. Я нигоҳ кунен, оли кадомитон намонден лайкуро монен. ҳадяқал 100-120 лайк бигиран, иншоалло ки ай ҳаматон миннатдорам. все равно бардору навор агар 3-4 ҳазор просмотрам бигира 200 лайк намегира. хай сабаб дар чӣ буданша хитон баҳо бутен. бародари азиз, нигоҳ кунед шумо дар чӣ реклама кесам. аппарати фурӯшӣ Sokya. ин аппарат чӣ вазифа дорад? Медонен, барои диазести корҳои сохтмонӣ мегам. диазести корҳои сохтмонӣ. Кадом мисол домода кор мекунед, домай ку дом. Ами диазести корҳои сохтмонӣ мега. Кадомитон бидонед, ам хеле аппарат мега ай Россия роҳӣ кардан, хай мода дар кор нест, ҳама чиз мефурӯшем ша. Паши как новый айда бардар азиз. Sokya шаҳри Кулобдай, нархш бо маслиҳатай. Домсозо марамат лозимтон боша қабулш кунед. Рақамҳои 7065 WhatsApp-шуно ахиршай зангзам васия кунед. дӯстони азиз, марамат квартираи фурӯшӣ духонагаҳай бо ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ 14 этажай 390 000 сомон, 41 квадрат, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, этажи 14 390 000 сомонӣ. Ремонтошам созай. Хона дар Зарнисор, доми Мастер Ок. Мастер Ок дар қарор дорад, доми Бек Сабур дар этажи 14 воқеъ қарор дорад. азиз, ҳама тарафа ремонт кардагӣ, масоҳаташ 41 квадрат, ҳуҷҷатош шартнома нотариалӣ мега. боқӣ монда маълумотро занзам бигиред. дӯстони азиз, инаи хоначаро бо навор кардем. Кадомитон мисол хонаҳои фурӯшӣ дорен, муроҷиат ки омада видео мекунем. Анаиҷа дӯстон обши чандар хона, 4 дар хона, 2 намуди ов, инаи ови дуюме ки учочка вайш, якумш мисол аиҷа иш мисол беучочкай, якташ учочка. Инами забор қати ахириш полни, инами тараф айшо мешавад. Кадомитон мисол мегирен. Дариҷа подвалча дорад бародари азиз. ноҳияи восидаем дар деҳаи Ғелот қарор дорем бародари азиз. деҳаи Ғелот 4 хонагаҳай, дар умум 7 сотиқ замин дорад. Инаиҷа 4 дар хонаи хашроакак, 7 сотиқ замин, якум хона. Эҷа бошад дуюм хона дӯстон, ина марамат. Эҷа сеюм хона дӯстон азиз, ина марамат. Эҷа бошад чорум хона, баъдан бод дорад дар охири калидор як тайга баняи дарона. Марамат. рақамҳои дастӣ ва сабр экрани шумо. Агар ки хона лозим бошад, занг зад пурсончин. 400 000 сомонӣ. иншоалло ки муомила мекунад, занг занед. дӯстои азиз, квартираи фурӯширо нигоҳ кунед. Дукомната квартира дар этажи дуюм, масоҳати 60 квадратай, ноҳияи Сино, глазной больница, больницаи чашм, ки дар Душанбе ҳай, ноҳияи Сино дар қарор дорад. 2 ҳуҷрага 60 квадрат, этажи дуюм, 545 000 сомонӣ ай. Адреса нигоҳ кунед. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, глазной больницаро агар бидонен, инамиҷа анами дом да дӯстон қарор дорад. Дар этажи дуюмашай духонагаи 545 та ремонтҳои дараҷаи олӣ. рақамҳои соҳибои ахираш 0007 да занг занед. ягон савол иловагӣ боша, агар занг зад пурсоншед.
برادر عزیز، خانه فروشی در شهر اسفره، شهرک شروب، کوچه المپیسکی 58. анай хонаам дӯстон хоначаи созай 6 сотиқа ҳай, 6 хонага ҳай, 460 000 сомон арзиш. ду рақам дастӣ ватсап рӯи экрани шумо. якташ ремонт дора, дигарош беремонтай. ремянкаҳош ҳамаш сохтагия, фақат пӯшондагӣ. хуб шароитҳои зиндагӣ када мешавад дӯстон. марамат 460. кадуметон тарафҳои шаҳри исфара, шаҳраки шуроб, мисол аз ҷои ободтар хона кофтесен, ҳамин рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап да занг занед. иншоалло ки ягон муомилаи созтон мекунад бачаи азиз. дӯстони азиз, мо боз дар ноҳияи восеъ ҷамоати худоё раҷабов да қарор дорем. як-якбора ман 2 хона навор мекунам. 2 та хонаро як-якбора навор мекунам. якташ мисол 400, якташ 250 000. мисол хонае ки ина мисол нав кадагай 400 000 сомон арз дора. ноҳияи восеъ ҷамоати худоё раҷабов деҳаи кӯча боғда қарор дора. 12 сотиқ замин дора ва 6 дархона дӯстони азиз кадагиай. инами ҳолата 12 сотиқ 6 дархона обши даромо мегирифтем ка ҳарча ҷамъ кадем, чунки як хона мондариҷа ба чанд сотиқ 5 сотиқ замин қатияй, як тагаш 7 сотиқ замин қатияй. мисол хона инаи хона дӯстон хонаҳои бараки пешинаҳан 250 000 сомон мефурӯшад бачаҳо азиз. 7 сотиқа анаҷа хонаи мисол хонаҳои навсохтагӣ криша кагинестай, иша мега ки 400 000 мегем, бо муомила мекунем. кадометон иша мехарен, оиди ҳамин хонаҳо дӯстон дар ватсапшон бинависен, бо занг зад бигирен. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед.